салому алайкум бародарони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. мо нисбати як модари панҷекентӣ ки нисбати фарзанди худаш шикоят карда буд, як видео кардем чанд рӯз пеш. хушбахтона як садои хуб омад, як садои хело аз тарафи модар хуб омад. имрӯз ки бачаҷон ҳамон видеои кардагита далел накун, шояд барои дигаро дарси ибрат шавад, вале фарзандам имрӯз ба ман алоқа кард, гирья кард, гуфт модарҷон, барои ҳар кори кардам аз ту бахшиш. ман аз модар хостам ки метавонам ки ман ҳамин голоси шуморо дар видео гузорам ки мардум бифаҳманд. модар гуфт ки майли, ягон мушкилон надорад, лекин боз фикр кардам ки шояд ки боз фарзандаш ягон мушкилот ба бор набиёрад ҳамин кори кардаги мо, ба ҳамин хотир мо садои модарро намемонем. лекин модарҷон имрӯз соати 2 буд тахминан ки ба мо занг задан, гуфтанд ки фарзандам ба мо алоқа кард ва дар ҳамин тоҷикистон буд, ай дигар ҷони дар ҳамин тоҷикистон буд ва соати тахминан 7 саҳар гуфтан алоқа кард. соати 8 дар як мошин як ленча орд, як қути равған, 20 килограмм биринҷ, умуман маҳсулот барои рӯзгор роҳӣ кардаги ҳастай мегӯд. ман мушкилот надоштам, лекин роҳӣ кардаги ҳастай. худи фарзандаш ҳоло дар хуҷанд қарор доштааст, хуҷанд бабудааст ва ваъда кардааст ки ҳамин навбатдорим буд шавад. иншоаллоҳ модарҷон, вақте ки ман баргаштам ба Панҷекент, якумин нафаре ки хабар мегирам ин шумо ҳастед. ва хоҳиш кард ки модари азиз ки ҳамин гапро ман расонам, то ки баъзан нафарҳое ки мунтазир буданд дилашон ором гирад. аз ин хотир чӣ гуфтанӣ ҳастам, ё раб ҳама касро ба мақсуд расонад. ҳар модар доғу азобу шиканҷаи фарзандро набинад, зеро тоқаташро надорад. рости гап, як 2 рӯз пеш як нафар аз ман алоқа кард. аз ҳамон раванди гапзаниш маълум буд ки аз ҳамон тарафи бародарои мо бародарои хуҷанд аст. баъд як 2-3 савол дод, модартона шумо чанд қадар дӯст медореду, чӣ кор кардан метавонед барои модартон. чандин саволҳо пайдарҳам дод. ба ҳамон саволош баъд то аз вақти вақт кӯтоҳ буд, кам кам тез ҷавоб гуфтам. ҳис мекунам ки ҳамин ҳамон фарзанд буд, ҳамон фарзанд буд ки мана пайдарҳам саволҳо дод. ман ба саволҳош ҷавоб гуфтам ва аз модар пурсидам ки ҳамин номере ки шуморо модарҷон ҳамин фарзандатон занг зад охираш 37 буд. баъд модар баъд аз телефона куштан ягон 20 дақиқа пас гуфт бале бачам 37 буд. ҳамон нафар ба ман алоқа кард, лекин ман ба шакли даркорӣ баъзан саволош ба ҷавоб гуфтам. раҳмат гуфт, ягон реаксияи бадӣ нишон надода баромада рафт. ман чӣ гуфтам? хушбахт, хурсанд аз он будам ки ба саволҳои ҳавай ҷавоб гуфтам. агар ҳамон бошад ин беҳтарин. ва бародароне ки дуо кардед барои модар ки масалан фарзандашро зудтар инсоф диҳад, апао хоҳаро, ҳазор раҳмат. ин видео ба ҳамон хотир буд ки хости дили модар буд, ман кардам. боқӣ худованд нигаҳбони шумо боша. модарҷон, ягон ҷои хизматат неста. имрӯз мара боз смс навишти ки ман барои шумо хизмат мекунам. агар ҳамин видеоро тамошо кардам, ҳамаш сидқан аз барои аллоҳ буд. ягон хизмати шумо, ягон кӯмаки диги шумо ба ҷуз дуои шумо барои мо дар кор нестад. боқӣ худованд нигаҳбонтон бошад. бародари азиз, ҳазор раҳмат. худатона эҳтиёт кунед.